Салом дӯстони азиз, в реали саҳар кухни мо инам хеле метова. И оригиналш да. Ое ки ма таваққура нишо метунтам, ҷо ма ҷамъ кардаги ма маҷора. Ана чӣ кутанем тамошобино. То ами 2-3 рӯз пеша ях кардага? Творог. дӯстони азиз, пешаи тамошои видео мехоҳам шумо дар як каналро тавсия кунам, нигоҳ кунед. Анами канали мастер-класс аз Амира, мастер-класс аз Амири. Ҳама чизоро хучон месозам. Нами нишон метиҳад тарзи чӣ хел тайёр мекунанд. Нами резинкачаҳо, бантико, умуман чизакҳои хушрӯ барои духтарако. Шумо метавонед кадомтон духтарчаи майда дорен, умуман духтарча дорен, рои нами каналда подписатсия кунед. Бинед чӣ хел осон, тарзи хеле осон қатъи шумо да нишон метиҳанд тайёр кардани ҳамин чизора. Инчунин масалан шумо метавонед дар ҳамиём хеле чизора заказ кунед. Ссилкаша дар комментария мемонам духтаро. Будем подписатсия кунем ва айнои мо ҳатман салом расонем канали Амирада. салом дӯстони азиз, в реали саҳар кухни мо инам хеле метова. И оригиналш да. Ое ки ма таваққура нишо метунтам, ҷо ма ҷамъ кардаги ма маҷора. Ана чӣ кутанем тамошобино. То ами 2-3 рӯз пеша ях кардага? Творог. Маша творог сметана қатъи кардастай. То 2-3 рӯз пеша ҳами гудако ҳамаш инами колбасаи чия мехӯрдан. Инами капчионира любой намуча нигоҳ кунед. Изиёти намекарда хонаи мо. Ё ами сол намагистам дар дроб контейнер дохтам. Ин шам зиёти намекард. Хай сира ма мехӯрам тамом. Дига ҳеҷ кадам мехӯрам. Баъд короче як рӯз намедонам якум фаромарз пурсид. Фаромарз гуфт оче ту чиво намехӯри ҳами колбасаро? Ма гуфтам мада наёре, ай инаму душ биёрем гуфтам. Ай ина ин. Баъд оче чиво ту намехӯри ҳам хеле колбаса? Ма гуфтам фаромарз охи вай курдюк дора гуфтам. Ба интересно шуд оче курдюк чия? Гугл дабзам меброя. Дига да ҳами гугл зада вай курдюк буромада. Ҳама якта нишон то доду. Чӣ гуфт? Чӣ нафаҳмиду? Дими биза. Дада мега ки курдюк ай дими бишра. Не, шумо дар интернет дидед сурати чӣ буд? Сурати кули биз. Айси якум декабр анам курдюк биз колбаса. Истода бишизпа то ҳозира шарафам қазора дорум ки хай бихами ҳайф нашава чанд сум харидагиам. Хади бояд намехарди бира навозам курдюк хӯрӣ тамом шид. Ҳама дига рамнал ки ту чӣ гуфти инора ино намехӯранд дига. Гуфтам зато хай нафурашон чикор кунам маҷбури бихӯранд. курдюк атминӣ чид. Саҳар қадидаи ҷамоази кофе мекунам. На Рафаэла ба кукуруз мубаддал гашт баъди соли нав тамошобинам маша хаям чиз хуча кадаста. На субҳи мо оғоз шуд. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат каналои гуфтагӯда подписатсия мекунед ва мо айсабиши мо дар иҷа чаридестем. дӯстони азиз, имрӯз аллакай 4 январи пага зодрузи анаин духтаревай. Анаин духтар пага ба сини 39 мерасад. хай мо худо мегӯем ки дар сини 40-39 шавҳар кунад. Мо омадем душанбе ошхӯрӣ омадем на оши болаззат духтаро ва омадем. Ман асосан омаданиам набуд, мара занг задан ки биё я одам ба сари миксерашо омадай ва чӣ мега гуфти манҷа гуфтам утро бояд сурат гирем талхава зана кашида ки ва шумо интернета мара мепартоед ту даста миксертон ай сартон мона гуфта бай нокта не мо гудан даем партаем хаба додян миксер садактан асосан барои телевизор омадем соҳиби телевизор Москвада будай мада пулша бите додарам да гуфт омадем пули ҳавая додани хусайни оша мехрем дальше влога тамошо кунед ҳатман лайк монед ва ҳамирӯза каналое ки шумо да ма тавсия кардам обязательно подписатсия кунед ки ҳамин пули ош духтаро ҳалол шавад. тамошобинон ма омадам ина салон на фато 50% скидкаш ҷан зимистон и хеле чиштистай видео я деражаи манҷа дай пага коргарош сюрприз кардани бидиян
و او قدر دیگه شریک دوجا کدیان اومدیم دادیم پدرکوی همو دمورا فقط یه سه ایم جولی پیدا نشیده دیگه قریب که همش پیدا شدن سه کس چیزوشو گرفته یک کس دیگه حالی باید بیایم خلاصه اینم خلیم با از پدرکوی نو چی میکنم ویدیو کنکورسی را короче пага меброним در کانال تماشا بینم 10 کانال بدروی подписаться کنه و با میگم که رو هفته دانشای بازی هر هفته قریب میشوه اساس امی اشتراک نخواهی که میبریخ با گفتم تو نه 1600 کامنتاری اما 1600 کس نمیشه که همه ببره برای میخواه اوده چکدام میده بخنده دروین подписаться کنین خواهی ویدیو دیگه دما подробно میگم در برای کنکورس حاضرش دای نه نه اینجا майда میبرو میرم نه вечерний платье чакан макан хурем султан любой чи короче скидкаи зимистона рафтисте дами хунуки да такси пансомонаш темай корвон манжа гуфтум бия ба такси обычный брем не гуфт ба пансома мерим бизнесмену ҳам хеле рашод мегиранда омадем раёсати андози шаҳри душанбе манижа ровна 2 моҳ андоза наспорида ай пай кору борами инстаграм бюджети давлат қати бозӣ када ман гуфтам ма пеш када тра раёсати андоз мебарам на самом деле мо раёсати андоз наомадистем тамошобинам мо шакедаи ноҳияи чи омадем фирдавсӣ да як короче баҳси дусе занак мо шоҳид будем анака маҷбурем ки баёнот нависем ки чӣ дидему чӣ шунидем баъзеҳо дар эфир гуфтум мо адел рафтем ва чи тамошобино адел фақат ҳамчин гунаҳгор намери ҳамчин ҷабрдида мери ҳамчин шоҳид мери чанд чи дига мери адел барои ми вақте адел гӯян шумо натарсе ва фикрам накунед ки одама адел фарёд кардан тамом хулоса инам халим ҳозир мерем меброем баъд вай кикия куҷое меравам анижа мана медонам агар рӯз боша мерам қатиш ин айҷа бур омадем ҳама хали барф бордеста ки такси пансумаш дад дорем ва тақдири мо такси пансума нест биё автобус зараем тамошобинои на мо омадем вай кики манинҷа пага ден рождени дорад чизи гирифтанияй аз медонем инҷа чӣ гапа ма задни ход рафтаистиам яхора бинед барф бордеста буд худо инҷа чота барф нест тамошобина асан манижа медони инҷа барои чӣ омадаги манижа барои омадагие ки инҷа картаи салом унамиҷада картаи салом қади насия то 90 рӯз бигира одами ден рожденидор анинҷа мебия насия мегира тамошобино мара мега ту пурс мегум биё ха афти ту состара ту пурс дуюм этаж промадисти хулоса мо намедонем ки мо хелкадеми хеба гирди ҷараҳаи раҳнавдай прямо барои мошин омадастем против движения ки таги гостиницаи душанбе равем инамиз даниёра ӯ видеода нишон дода будум то найсибине чӣ хушрӯя гирди ватан давдан кун амино будам ай анаку моз бояд гуфтем хел мо ки бадруҷа мегзарем мерем таги гостиницаи душанбе да таксир мебивя олуча ҷангу ҷанҷол када омадеса бо шав шудеса тамошобинум ам як рӯз як ҷо буром ягон корум буд нашида шав мешава озир ман мегумтон ки чӣ гап шид бо имрӯз вақтои охир ҳар гап шидеста
ایسه کار نمیکنه چی؟ ماشین وابشه ایسه میره ها بفکرم ما باید آنم یادم تاکسی راش دست کنیم قومی به حج رفته کجایی معشوق همین جاست بیایی معشوقی تو هم سایه دیوار با دیوار در